вориди муомилот мешаванд. арзишаш 1 сомонӣ аст. депорт кардан ё видварения кардан ё штраф кардан аз рӯзе ки шумо депортатсия мешавед ай ӯ рӯз ҳисоб намешавад. мо аз ширкати шифофармо ба шумо якчанд дорӯҳои табобатиро тавсия медиҳем. эпимедиум неопаста барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва дорӯҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, дорӯҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ба ҳаматон иди қурбона муборакбод мегум ва худованд куна ки зиндагии мо пурфайз ва бобаракат боша. худованд куна ки умри дарози бобаракат насиби ҳар яки мо боша. як бори дигар иди қурбона ба ҳаматон муборакбод мегум ва як хабари нав баҳри шумо пешниҳод мекунам. дар ҷумҳурии Тоҷикистон пулҳои нав ба муомилот бароварда шуданд. тангаҳои нави пули миллӣ дар соли ҷорӣ аз ҷониби Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон бароварда шуданд. онҳо дар баробари дигар пулҳои чопшуда вориди муомилот мешаванд. аксҳои расмии нашршуда нишон медиҳанд ки дар тангаҳои нав ки тасвир шудааст. инак дар тангаи 50 дирам мисли пештара герби кишвар сикка шудааст. дар тангае ки арзишаш 1 сомонӣ аст симои шоири халқии тоҷик Мирзо Турсунзода мебошад ва дар тангаи 3 сомона бошад расми арбоби сиёсӣ қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон Шириншоҳ Шотемур нақшбинӣ шудааст. дар тангаи сеюми арзишаш 5 сомонӣ симои асосгузори адабиёти советии тоҷик қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон Садриддин Айнӣ мебошад. муайян шудааст ки тангаҳои нав дар баробари тангаҳои дигари қаблан муомилотшуда дар гардиш айни ҳол қарор мегиранд. сайфиддин нависондай: акамака гости омадам, баъд ай 3 моҳ ай Россия наравам, мисол 5 моҳ шава, ай граница бромадан омада депортатсия мезананд ё ин ки намезананд. бародарои азиз, ма як бори дигар охирон бор ба ҳаматон хотиррасон мекунам, депорт кардан ё видварения кардан ё штраф кардан дар ҳамун ҳолате мебоша ки шумо дар рейдҳо биғалтен агар ё ягон кас ҳуҷҷатҳои шуморо тафтиш кунад ва мутобиқи қонунгузории Россия ба назар бигирем агар как гости шумо аз 3 моҳ зиёд ҳаққи истодан надоред. ҷамол Латиф нависондай: масъалаи авф чӣ шид? масъалаи авф ҳозираш да ягон хабари нав нест бародари азиз, ай пеши худама ҳечи гуфта наметавонам. алишер нависондай: салом бародар Сорбон, ай Екатеринбург ба мошини майда Қазоқистон рафта мешавад, кор пайдо шудааст дар Қазоқистон. бале, бо маълумотҳои нав айни ҳол границаҳо кушода шудагӣ ҳастанд ва рафту омад карда мешавад. як каси дига нависондай: акай Сорбон салом, барои хонумони паспортдор ё ки патентдорам пул метиҳанд, барои бача илтимос ҷавобша интизор. барои касое пул метиҳанд ки вай трудовой договор бо ширкатҳое ки кор мекунад дошта боша агар. ҳеллоу нависондай: ҳамин рӯи ты сиёҳ ягон гапи ты рост нест, номи хита нависта наметавонӣ, даъвои юристӣ дорӣ. ҷавоби ахмақ сукутай меган, ты ҳамун ахмақе ки мо ба ты ҷавоб наметиҳем. саед нависондай: агар ай Москва депорт шидагӣ бошӣ, ай рӯзи баромаданат ҳисоб мешава ё ай рӯзи ҳамун числаш? аз рӯзе ки шумо депортатсия мешавед ай ӯ рӯз ҳисоб намешавад. ай рӯзе ки фармон мебироранд, қарор мебироранд оиди въезди шуморо маҳкам кардан, баъди 40 рӯзаш аллакай ҳисобхӯрии рӯзо сар мешавад. сидоров нависондай: салом акай Сорбон, беҳтарин навигариҳо, ҳамаи видеота тамошо мекунам, лайк без проблемай. салом аз номи бачаҳои шаҳри Туз, Тоҷикистон ба пеш. азор раҳмати калом бародар, худованд нигаҳбонтон боша. миннатдорам бародари азиз. як чиза ба ҳаматон хотиррасон мекунам, бисёри нафарҳо дар комментарияҳо саволҳои такрорӣ зиёд менависонанд ва мегӯянд ки ба саволҳои мо ҷавоб намегардонӣ. ба ҳамин хотир ба шумо тавсия метиҳам ки ин ҳамин номи инстаграми май, бидроен дар инстаграм бинависонен, суҳбат мекунем. як каси дига нависондай: ассалому алайкум, нав омадам, аз патенткунӣ 6 рӯз гузашт, патент кардан метонам. агар 1 моҳ гузаштагӣ боша, ҳамира дар назар дошта бошӣ, мерай 10 000 рубл ҷарима меспорӣ. вале агар нав 6 рӯз шидагӣ боша рафтаанта, ту метавонӣ ки ҳозир сразу бираи ҳуҷҷатота барои гирифтани патент пешниҳод кунӣ, агар ки регистратсия дар дастат тайёр боша.
бачаҳои ховалин нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, ма патенти област дорум, шаҳрда кор кардестам, ягон проблема намешава, илтимос ҷавоб гардон. Проблема мешава бародар азиз, чунки дар ҳар куҷое ки кору фаъолият мекунӣ бояд аз ҳамун шаҳр патент бигирӣ. Абдулалиева нависонда: салом, регистратсия имрӯз тамом мешавад, патент сипоридестам, чӣ хел мешида бошад? Ҷавоб медоден: дар ҳолате ки шумо регистратсия надорен, патент пешниҳод мекунен ва рӯзи гирифтани патент мешава, ба шумо патентона наметиҳанд, чунки дар база дани регистратсияи шумо нестед ва ҳамун қадаре ки расход кардагем барои патент пули шумо месузад. Ба ҳамин хотир аввал регистратсията торӣ ки баъд ҳуҷҷатота барои патент гирифтан биспор. Ориф Амир нависонда: салом, дар бораи аблава гап занен. Аз таваллуди чанд то чанда мебаранд дар моҳи сентябр. Худованд розӣ боша, зинда бошем то ҳамун моҳа, баъд мегем бо чӣ гапа хабарай оиди аблава. Ҷовидон нависонда: ба қонунҳои Россия бовар накунен ғарибо, ба қонунҳои Россия бовар кунен ва риоя кунен, чунки дар ҳар куҷое ки шумо қарор дорем бояд қонуну қоидаи уҷара риоя кунен ва як чиза фаромӯш накунен ки надонистани қонун ҳеҷ каса аз ҷавобгарӣ озод намекунад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.